ниҳоди нозир ба одоби хизматчиҳои давлатӣ дар тоҷикистон шеваи пешвози мансабдоронро танқид кард. ангезаи он ин буд ки раиси вилояти суғд аҳмадзодаро дар ноҳияи панҷакен духтарон дар сардии зимистон бо либоси тобистона пешвоз гирифтанд. раҳбарияти агентии хизмати давлатии тоҷикистон рӯзи 13 феврал дар як нишасти худ гуфтанд мекӯшанд чунин аъмол дигар такрор нашавад. ҳастанд ҳамин хел ҳолатҳо, вале ман фикр мекунам ки шояд дар минбаъд танзим мешавад ҳамин ҳолат. оқои қосимзода аз қарори ахири вазири маориф ҷонибдорӣ кард ки ширкати донишҷӯён дар маршировкаҳои маъмулиро ба танзим даровард. минбаъд пас аз дарс ва бо иҷозати вазорат хонандаҳо ва донишҷӯён ба маъракаҳои фарҳангӣ ва сиёсӣ ҷалб мешаванд. қосимзода таъкид кард ба маросими пешвозгирӣ баровардани духтарон дар фасли сармо дар доираи ҳамин талабот ҳал хоҳад шуд. дар маҷмӯъ ман ҷонибдор ҳастам ба дастуре ки вазорати маориф ва илми ҷумҳурии тоҷикистон пешниҳод кард. манам фикр мекунам ҳамин дастур шояд сабаб ё боис мешавад ки минбаъд ҳамин ҳолат танзими худашро биёбад. манам ҷонибдори танзими ин ҳолат ҳастам. пешвози мансабдорони олии давлат сол ба сол дар тоҷикистон ба як маъракаи бошукӯҳ ва пурхарҷ табдил меёбад. агар қаблан ин ба пешвози раиси ҷумҳур Эмомалӣ Раҳмон маҳдуд мешуд, ҳоло дигар раисони вилояту ноҳияҳо низ намехоҳанд қафо монанд. ин ё он ҳизб бошанд.